Ассалому алейкум. Ватанони азиз, субҳатон бахайр. Ин навор кӯтоҳак аст. Ба ин хотир шоир гуфтааст ки як нуқта бас аст агар шуур аст. Агар шуур дошта бошем, агар фаҳмиш дошта бошем, барои одами доно ин басанд аст. Наворро нақш кардам ғамнияти Раҳмонов. Ман инро чанд вақт шумо бо пеш фаҳмода будам ки дар дигар наворон инҳо хонаҳои мардумро чапа мекунанд ва мардумро сарсону саргардан мекунанд. Ин рӯз расидааст. ҳар инсоне ки ҳамон наворро гузоштам ва ин наворро мебинед, фардо навбати дарвозаи шуморо тақ-тақ кардан мерасад. хомӯш бошӣ, навбати ту мебояд. бояд ҳама каса хест ин тӯдаи авбоши ҳаромзодӣ, гадозодӣ, нодидаи нохӯрдаро сарнагун кард. ҳушёр бошед. ассалому алайкум.